салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТЖ. Диққати дастаҳои арабӣ ба Левандовски зиёд мешаванд. Лапорта боз Хавиро зери фишор монд. Кансело оиди Гвардиола ҳақиқатро гуфт. Ин ва дигар хабарҳои дастаи Барселонаро имрӯз дар навори худ ба шумо пешниҳод хоҳем кард. Лутфан обуна шуда лайк зери навор гузоштанро фаромӯш насозед. Мо бошад шурӯъ мекунем. дӯстон, навори мо бо дастгирии ширкати Ягекс омода шудааст. Рақобатҳои футболӣ ва дигар навъи варзишро бо хизматрасониҳо ва коэффициентҳои баланди ширкати Ягекс боз ҳам ҷолибтар гардонед. Он ҷо регистрация осон буда, пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё бароятон дастрас мебошад. Ана иқдоми махсус омода намудаанд, ки дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa ба ҳисоби шумо то $100 бонус дода мешавад. Силкаи заруриро дар комментария мегузорем. Ба ҳама муваффақият. Чихеле ки Мундо Депортиво хабар медиҳад, Левандовски пешниҳоди 100 миллионае аз чемпионати Арабистони Саудӣ гирифтааст. Дастае ки номаш ҳанӯз расонаӣ нашудааст, барои ҳамлагари полшагӣ 100 миллион евро дар як мавсим пешниҳод карда истодааст ва шартнома барои 5 сол пешбинӣ шудааст. ҷолибии кор дар ин аст, ки Роберт онро рад кардааст, чун мехоҳад ки дар Барса монаду қарордодашро то охир барад. Оилаи ӯ худро дар Испания роҳат ҳис мекунанд ва ҷои кӯчидан намехоҳанд, аммо фикр мекунам, ки як-ду мавсим дар Арабистони Саудӣ бозӣ карда пули зиёд гирифтанро ҳама футболбозон орзу мекунанд. Чанд рӯз пеш маълумот ё худ рейтинги бозингарони баландмаоши чемпионати Испания ба нашр баромад, ки Левандовски дар он зинаи фахрии дуюмро ишғол мекунад. Аз ӯ боло танҳо Алаба аз Реал Мадрид меистад. Ба назар пулҳои медодаи Барса ба Роберт басанда аст. Ана сабаби ба фурӯши Роберт майл доштани Каталониё ҳам маоши баланда шуда истодааст. Гап сари харҷи калоне меравад, ки даста аз удааш баромада наметавонад. Ба назар тобистон мо рақобат барои Левандовскиро мебинем, ки Атлетико аллакай остин барзада мунтазир аст. ҳолати физикии ман назар ба 10 соли гузашта хело хуб аст. Дар 25 ё 26 солагӣ ман худро мисли ҳозира қавӣ ҳис намекардам. Ман ба тамринҳо ҷиддӣ муносибат дорам ва ҷисман омодаи ҳама рақобат ҳастам. Ин сабаб мешавад, ки ман комёб гардам. Левандовски ҳолати кунуниашро чунин шарҳ дод, вале ин ҷо гап сари прессҳои ӯ не, балки ҳаҷми пули даста меравад. Агар Левандовски розӣ ба коҳиши маош шавад, шояд ки муносибат бо ӯ низ дигар гардад. 22 январ баъди бохт бо ҳисоби 3-5 аз дасти Вильяреал, Хави эълон кард, ки аз даста меравад. Он вақт дастаи Хави аз ҷоми Испания бенасиб монд, аз суперкубок берун шуд ва танҳо барои мавқеи сеюми ҷадвал мубориза мебурд. бозии даста дилгиркунанда гашта буд. Ана исороти Хави гӯё фишорҳоро камтар кард ва тамоми даста нафаси озод кашиданд. Аз он рӯз аст, ки Барса шикаст намехӯрад ва дар ҳисобаш 7 ғалаба, 3 мусовӣ ва роҳ ёфтан ба даври якчорниҳоии Лигаи Чемпионҳо мебошад. Дар бозии охир бошад Атлетикоро назди мухлисонаш шарманда карданд. Баъди дидани ин натиҷаҳо акнун баъзеҳо талаб карда истодаанд, ки Хави дар даста боқӣ монад, аммо мутахассиси испанӣ аз фикраш гаштанӣ нест. Вақтҳои охир чунон асабонӣ шудааст, ҳатто дағалӣ карданро сар кардааст. Лапорта бошад дар суҳбати охираш қайд кардааст, ки Хави метавонад соли оянда дастаро мураббигӣ кунад. Ишора шудааст, ки ҳама хулоса дар охири мавсим метавонад бароварда шавад. Агар даста ҷоме ба даст орад, бо эҳтимоли зиёд Хави дар вазифа мемонад, чунки мо инро мехоҳем, қайд кардааст Лапорта. Мушкилии Лапорта дар беақлии ӯ мебошад. Мебинад, ки мавзӯъ хайп шуда истодааст, худро дарҳол олудаи он месозад. Акнун бошад Хавиро ба қабли қасдан ба фишори иловагӣ тела дод. Чӣ магар дар охири мавсим ин мавзӯъро гап зада намешуд? Не, охир ин ку Лапорта аст ва ба ҷуз зарар ба Барселона чизи дигаре овардан наметавонад. Кансело Гвардиоларо ба дурӯғгӯӣ муттаҳам кард. Ба назар ӯ ба Этихад бар намегардад. Дар ёддоред чӣ хел нимаи мавсими гузашта Сити қарори ба иҷора додани Канселоро баровард. Медонед чӣ дастанро водор ба чунин қарор карда буд? Агар надонед, пас мо ба шумо мегӯем, ки сабаб нофаҳмоии ӯ бо Пеп Гвардиола шуда буд. Кансело ба ҳайати асосӣ хело кам роҳ меёфту. Бадбинӣ нисбати сармураббӣ ҷамъоварда буд. Баъдан изҳорот дод, ки агар вақти бозӣ нагирад, тарки даста мекунад. Гвардиола бошад бе фикри зиёд Канселоро ба фурӯш гузошт. Иловатан мутахассис испанӣ қайд кард, ки Жоу намехоҳад ҳамдастаҳояш ба ҷои ӯ ба майдон бароянд. Акнун баъди сипаришавии 1 сол Кансело ҷуръат карда посухи худро низ додааст. ин дурӯғ аст. Ман ҳамдастаи бад барои дигарон набудам. Метавонед худатон аз Аке ва Рико пурсон шавед. Ман ягон бадбинӣ ва ноэҳтиромӣ нисбати онҳо надоштам. Ин фақат ақидаи сармураббӣ мебошад. изҳороти додаи Гвардиола маро ғамгин кард, чунки ин ҳақиқат надорад. Ба назар Сити нисбати ман ноэҳтиромӣ дошт ва бо ҳамин восита аз бозингари муҳимаш дар мисоли ман ҷудо шудан хост.
маълумоти бештар ба касе маълум нест ва пушти касеро ҳам гирифтан намешавад. ҳарду ҳам метавонанд барои худро сафед кардан дурӯғ гӯянд. акнун аниқ маълум шуд ки Кансело ба Сити бар намегардад ва кӣ медонад, шояд бо ин гуфтаҳо ӯ ба Барса 10 миллион евро фоида оварда бошад. бо ҳамин тавон дӯстон обуна шавед ва дар ҷараёни навгониҳои Барселона бимонед.